Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, халқи Тоҷикистон. Ман аз шумо муроҷиат мекунам, ки ҳамин рӯзи ид неварама бурдагӣ буд. Рӯзи якум вая амаш кати амакаш таҷовуз кардагӣ буд. Аз шумо ман муроҷиат мекунам, ки ёрдам тиҳетон. Муҳтарам Рустам Эмомалӣ, муҳтарам ҷаноб олӣ, мана регар ба мана 36 рӯз шуд, ягон кас, ягон кор, ягон натиҷа нест, ягон натиҷа нест. Ман чӣ кор кунам? Ман камбағал, ваё пул дод, мана пул дода, ваё ҳама ҷора маҳкам карда, хонаша фурӯхта, ба духтарша, бачаша ва чӣ карда, девона бироварда. Ман чӣ кор кунам? Аз шумо илтимос мекунам, ки ҳамин корра шумоам ёрдам тиҳетон. Nevaram og'ir 4 soat operatsiya bo'ldi mana. 4 soat operatsiya bo'ldi. Bir o'limlardan qoldi. Hech kim hech nima qilolmayapti. Tursunzodada hech kim hech nima qilolmayapti. Bir o'limlardan qoldi bola. Og'zini skotchlagan bolani qiynagan, azob bergan shunday bolaga. Sabzi bilan qiynagan shunday. 5 soat kravat ichida qon ketgan bolada. Hech kim yordam bermagan. Oxiri mana chaqirishdi, mana больницаga olib bordik. 5 soat bola operatsiya bo'ldi, 4 soat operatsiya bo'ldi bola. Hamma qog'ozlar bor mana, hammasi bor. Hamma ular uyiga olib borgan qizni qanday qilganlarini hammasini syomka qilingan, hammasi. Dalillar bor, hamma nimalar, bayonotnomalari bor, qanday qilganlarini hammasini yozgan. Prokuratura hammasini yozgan, disklari bor, qo'llarida hamma narsa bor, lekin birorta natija yo'q. Bo'yniga olgan qiz, hammasini bo'yniga olgan, lekin natija yo'q. Муҳтарам Рустам Имомалӣ. Имомалӣ, аз шумо илтимос мекунам. Мана 4 соат вай неварам оператсия шуд. Мана ҳами оператсия, ҳами врач, ҳама документ дела чияш ҳаст ку, чӣ ба ино натиҷара намеброранд, чӣ ба хел мекунанд? Ё ки камбағалоро шумо ёрдам наметиҳетон? Чӣ кор кунем? Аз шумо илтимос мекунем, ҳами чорара бинетон. Ай халқи Тоҷикистон бо як борига илтимос мекунам, ки ёрдам тиҳетон. Qamashsin deydi tog'a. Илтимос, агар айдастон биёяд, ҳавай амашкати амакиша пожизненно тиҳетон. Мана манам шунидастам, мана ҳар рӯз ҳар як вай духтар, и духтар пожизненно рафтаиста, 2 рӯз, 3 рӯз шунида. Айма мана 36 рӯз шудааст, имрӯз ягон натиҷа нест. Аз шумо илтимос мекунам, бо як борига ёрдам тиҳетон.